ворид шудан ба Русия ба қайдгирии муҳоҷират. Агар нараванд баъди феврал бираванд. Ана ҳамин муҳлате ки муқаррар кардаиянд. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. оиди як лоиҳаи қонунии нав ва ҷаримаҳои нав дар Федератсияи Русия суҳбат мекунем. Бо диққат то охирша тамошо кунед ва комментарияҳоро камтар мехонем. нафарҳое ки бихоҳед фаҳмиданд ки номи шумо дар чорни спискаи Россия ҳаста ё ки не. мисол дигар вақте ном дар чорни списка боша одама депорт мекунанд. ҳамин чиза фаҳмиданд ки бихоҳед шумо номере ки рӯи экран меброяд дар WhatsApp бинависед ва ин чиза проверка кунед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо Федератсияи Русия барои тақаллуби асноди муҳоҷирон ҷаримаи калон таъин кард. лоиҳаи қонун дар бораи ҷарима то 60 миллион рубл барои тақаллуби аснод барои ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ аз ҷониби Думаи давлатии Русия ба тасвиб расид. яъне ки барои ташкил намудани муҳоҷирати ғайриқонунӣ то 60 миллион рубл ҷарима муқаррар мешавад. Думаи давлатии Русия дар қонун дар бораи ҷарима ба маблағи то 60 миллион рубл барои муҳоҷиронро қабул кард. қонуни нав барои шахсони ҳуқуқӣ ки даст ба муҳоҷирати ғайриқонунӣ мезананд муқаррар карда шудааст. талабот аз ҷумла барои вайрон кардани қоидаҳои муқарраршуда, ворид шудан ба Русия, ба қайдгирии муҳоҷират, ҳаракат ё тартиби интихоби ҷойи иқомат ё истиқомат рабт дорад. илова бар ин, масъулияти шахсони ҳуқуқӣ барои фаъолияти ғайриқонунии меҳнат дар Федератсияи Русия сахттар мешавад. бар асоси қонун барои содир кардани ин гуна қонуншиканиҳо ҷарима ба маблағи аз 5 то 10 миллион рубл бо мусодираи молу мулк ва барои такроран содир кардани ҷиноят аз 10 то 60 миллион рубл муҷозот пешбинӣ мешавад. яъне ки ҳар кас машғул мешавад ба муҳоҷирати ғайриқонунӣ, машғул мешавад ба регистратсия тайёр кардан, ба сертификат тайёр кардан, чунки ин чизҳоро ҳозир Федератсияи Русия ҳамаша манъ кард, ҷойҳои ғайридавлатиро аз байн бурдан ва махсус ҷойҳоеро муқаррар карданд ки бояд дар ҳамуҷа ҳамин корҳоро буд кунед. яъне ки қонунӣ бевоситаи посредник бояд ҳамин корҳоро буд кунед ва касе ки посредникӣ мекард дар ҳамин корҳо метавонанд ки дар аввал вақте ки дастгираш мекунанд ҳамин нафара аз 5 миллион то 10 миллион рубл ҷарима кунанд ва вақте ки боз ҳамин одам дуюмбора ҳамин корро ба амал биёра, бо дуюмбора ҳамин корро содир бикунад, идоф метавонанд ки аз 10 миллион рубл то 60 миллион рубл ҷарима бандиш кунанд. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед, бародарое ки дар муҳоҷират қарор доред, ба худтон проблемаи зиёдӣ набиёред. мисол ҳар чизе ки қонуние ӯ чиз бо барои дилпирии худтоне. акнун камтар комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед. агар ягон нафари шумо бихоҳед ки дар донишгоҳҳои Россия студент бишед ва студентский билет бигиред, онлайн дарс бихонед, рақаме ки рӯи экран меброяд бинависед, дар WhatsApp қатиш суҳбат кунед ё ки занг бизанед, кори шуморо ҳал мекунад. аҳроридӣ нависонда. салом Сормон. шахсоне ки дар рӯйхати сиёҳанд, агар нараванд баъди феврал бираванд, чӣ ҷазо мебинанд? суд мешаванд? не, суд намешаванд. агар ки наброед, номи шумо дар чорни списка боша, баъди моҳи феврал аллакай депортатсия кардан сар мешавад. а касе ки корша буд мекунад то моҳи феврала, бигем бо тариқи автоматӣ нест мешавад номаш аз аму рӯйхат. оли ин рӯйхате ки бировардагианд бо мумкин дуюм потокаш буброяд ва касе ки корборша буд кард уже дар дуюм потокаш номаш намеброяд. як нафар нависонда. саволҳои моро ҷавоб диҳ. додарам юрист тиҷаи. бародарҷон, мо кӯшиш мекунем ки ба саволҳои ҳама ҷавоб бигардонем. агар ба саволтон ҷавоб нагирифта бошед, узри зиёд бинависед, худо хоста бошад ҷавоб мегардонем. шоимов нависонда. салом ака, барои аблава як видео кун. чанд фоиз буд шид? мумкин пеш аз ҳамин муҳлате ки муқаррар кардаиянд ба анҷом раса нақшаш, яъне пеш аз 27 ноябра дар назар дорем. ҳозир официалӣ эълон накардиянд ки чанд фоиз шидагиад. як нафар нависонда. ассалому алайкум ака, мара дар суд 3 моҳа буро гуфтан ай Россия 9 моҳ шид биромадан ман. штрафа споридум. ҳозир мегузарам вақте ки 3 моҳа видваренат кардагӣ бош мақсад бале муҳлат буд шидагиад. лекин барои дилпирии худтон аз ҳама ҷои хуб метавонед ки биред дар вазорати меҳнат шуғли аҳолӣ ҷои шиноснома ва раводид аст, ҳамонҷо муроҷиат кунед, отпечатки меспорен, 100% даниёро проверка мекунанд ва ба шумо мегӯянд ки ҳозир метавонед рафта ё ин ки не.
Азизов нависондай. Ассалому алейкум акай Сорбон. Ҳамин аброи Айросия. Вақте ки қабидан депорт мекунанд тамом ёдошта мемонанд. Ҳамина сода карда фаҳмонед илтимос. Акнун ҳар касеро ки депортатсия мекунанд, шумо худтон медонед ки мисол ба Сахарова мебаранд, ба спецприём мебаранд. тӯли баъзе нафарҳо 1 ҳафта маҳкам мешаванд, баъзе нафарҳо 1 моҳ маҳкам мешаванд. ин вобаста аз тақдиртон мебошад ки дар аму поток кае ки номтон биғалта ва кае ки равон бикунанд. Як нафари дигар нависондай: ассалому алейкум ака. Мара видварения кардагиам. Ман метавонам рафта Россия. Омадан ма 2 моҳ шид. Номам дар рӯйхат ҳаст. Вақте ки видвареният кардаги бошанд, не ту аллакай запрет на въезд ба ҳисоб мерай. Муҳлати видварения ки тамом шид, баъд иҷоза дорӣ ки вориди Россия бошад. Як нафари дигар нависондай: салом акай Сорбон. Призов тамом шуда ё ин ки не? Не, ҳозирашда тамом нашуда, официални на 27 ноябрда фармон мебирояд ва ба анҷом мерасад. Ягон саволи дигар бошад дар комментария бинависонед. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.